ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, валидчикои канали Хонатеҷе, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар, квартирахар. Имрӯз 26 марти соли 2025 сол 1000 рубл дар бонки Эсхата 129 сомонӣ. Иншоаллоҳ рублам камтар боло рафт. Ва дӯстон ҳатман барои реклама муроҷиат бикунед. Агар шумо дорои замин бошед, мошин, хона, квартира, ягон техника, аппаратур бошед, агар метавонанд дар WhatsApp суратош ҳамроҳи маълумотош, видеош рӯӣ кунед. Наварҳои бадна дар YouTube канали Сауду ТВ, Хонатеҷе, дар TikTok, Instagram рекламаш мекунем. Иншоаллоҳ ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. Аммо комментарияда ҳатман нависонда монед дӯстони азиз, аз куҷо то чанд сума хона, квартира дар кор. Аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунем навори баднара пешниҳоди шумо бикунем. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе имконият бошад лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. Ман навора сар мекунам биродар азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозимат тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад дӯстон роҳӣ кунед бортона. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшим роҳӣ кардан ки доми воения мега биродар азиз. хуб, дуюм этаж дар шаҳри Душанбе қарор дорад, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район. квартира дорои 3 ҳуҷра 60 метри квадратӣ бо нархи дастрас срочно бояд фурӯхта шавад. доми 5 этаж қисман бо чизҳояш фурӯхта мешавад. дар дуюм этаж хона қарор дорад. чӣ хел мебинед дар расм хона фасони хушрӯ барои зиндагӣ кардан тайёрай. қисман бо баъзе чизо савдо мешавад. обсвети доимӣ дорад. дар сари роҳи калон қарор дорад. аптекаву магазино, поликлиника ино наздиканд, боз муомила мешавад. 455 000 сомон мегем нархша. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, марҳамат дар WhatsAppшон дар номери дастӣ зангшон зан биродар азиз. неки лайкҳоро ҳатман бимонед, дар канали ман подписатсия кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дарвозаи Хайтек. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 6 сотих замин ва 3 ҳуҷра кардагӣ, хона аднаскарни барак бардоштагӣ, ҳуҷҷатҳо садфоизаҳай тайёранд. хона ҳам барои зиндагӣ кардан тайёрай. заминаш бошад хокӣ, лаҳм меган. хулас хоки мулоим барои агародкорӣ беҳтарин ҷо. ҳамадонӣ хуб наздики ЖБЭ. каси мехара, хуб нархша 190 000 гуфтем. касоне ки хоҳиши харидорӣ ҳастен, рақамҳои 0007 номери соҳибмулкай худотон боз занг зада маълумоти пураша бигирем биродар азиз. мегзарем ба сеюмин газоблокҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, газоблокҳои фурӯшӣ рӯӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, тарафи Гипрозем мега. разми рош хуб дарозияш бошад 60 сантиметр, баландияш 20 сантиметр ва паҳмияш бошад 30 сантиметр. нарх як донаш 18 сомонӣ. хуб, бартарӣ дар чӣ биродар азиз? аслан ман худам бо пеноблок хонаро бардоштам. ба зудӣ тамом мешавад кор. хунукида хуб хонара гарм мегирад, гармида хонара салқин мегирад. ба зудӣ хона бардошта мешавад. калонҳои хушрӯанд, нархшам дастрасаке биродар азиз. барои маълумоти бештар дар рақамҳои дастӣ WhatsAppшон занг занед. касоне ки мехара як донаш 18 сомонӣ. ина марҳамат газоблокҳои фурӯшӣ.
душанбе, фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, тарафи Гипразем. маълумоти бештараш аз соҳиби мулк дастрас бикунем, бародари азиз. мегзарем ба чорумин новостройкаи фурӯшӣ. новостройкаи фурӯшӣ роҳӣ кардан дар шаҳри Ҳисор, универмаг анами домда. Дукомната 52 метри квадрат. обсвет дора. нархаш бо муомила. ами ҳози занг бизанен бигӯен ки ами хоната аз канали Хонатеҷа тамошо кардам. хуб нархтон бо маслиҳат будааст, чӣ хеле кинем? занг занен хулас. хуб доми 10 этажа хона дар дуюм этаж қарор дорад. наздикишта беморхона, масҷид дора, аптека дора, мактаб дора. хона беремонтай, бо ремонт не, без ремонт. монтаж шикатур доране ки касе мехара, нарх бо маслиҳат. лайкорамонен ҳози подписатсия кунен, гарини хирсанҷам омадомади иди рамазон иншоалло фақат дастгирӣ аддушӣ шава. ай ҳаматон рӯзем, бародари азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ роҳикардагӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленинград. 7 сотих, гирдаш маҳкам, 2 хона, баня, аловхона дора, обсвет дора, мактаб, масҷид, мағозаҳо ино наздик ҳастанд. ҳуҷҷатҳо бошад ҳастай. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан доранд, ина хонаи барак, боз ино семенблок боша ё газаблок боша, хулас овардагиянд. касоне ки мехаранд нархша 250 000 гуфтанд, ки боз муомилаи созам карда мешавад. маълумоти пурра ҳамроҳи соҳиби мулк занг бизанен, маслиҳат карда бигирем, бародари азиз. 7 сотиха, 2 хонага. хуб лайко рамонен, дар канал подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша роҳӣ кунен. наворҳои баъдина ютуб канали Савдо ТВ ки шумо тамошо мекунед аз худмон, бародари азиз. наворҳои баъдина ютуб, тиктоки, инстаграм дар тамоми ҷо иншоалло рекламаи фасонаш карда ҳаракат мекунем ки ба зудӣ аммо хонатона молу маҳсулототона фурӯхта битем, бародари азиз. Хонатеҷа то вақте ки дар канали ютуби ҳаста, иншоалло бари шумо наворҳои ҷолиб пешон мекунад. навор ки маъқул шид, як лайк монен, дар канал подписка кунен. бовар дорум ягон хона, ягон замин, ягон квартираи арзон аз канали мо иншоалло меоем, бародари азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 5 комнатага ва 7 сотих замин масоҳат.
шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷреза қарор дорад. ҳавли Ҳисор 7 сотиха, 5 комната. Чӣ хел мебинен? дохили хона ҳам ҳамин ҳолат барои зиндагӣ кардан тайёракай. нархи соз 260 000 сомонӣ. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, ина маълумот боз маълумоти пираша бигирен. аммо комментария дар дӯстон азиз ҳаракат кунен, аз куҷо то чанд сома хона дар кор нависонда монен. худо хоҳад комментҳои шуморо мехонем, навор мекунем. боз як хонаи фурӯши дигар астай, рафта худмон наворш кардем. тамошо кунен, хушрӯ карда мефаҳмонем то на. ҳамин хонаи ҳафтума дӯстон азиз. хулас бо диққат тамошош кунем бардор азиз. хонаи фурӯши ҳафтум дар восеай тамошо кунем. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. айни ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дорем, дар кӯчаи Аҳмади Дониш. ирӯза хонаи мо ана ҳамин хона мешавад. то охир тамошо кунед дӯстони азиз. навора бо диққат ҳамаша хушрӯ кардан, мулоим кардан мефаҳмонем. нафароне ки аз Восеъ хонахар ҳастед, то охир тамошо кунед. имрӯз 24 марти соли 2025 сол. кӯчаи Аҳмади Дониш дӯстон азиз. ана инҷа об гузарондестанд. ина иншоаллоҳ ба наздикӣ дохили хонаҳо об мешавад. дохил ба хона мешавем, то охир тамошо кунем дӯстон азиз. бисмиллаҳ. дарвозаи мо дохил мешавем. бисмиллаҳ. хоб обши масоати хона 6 сотих замин. дар оҷа 4 дар хона, кухни, оғилхона, хоб аловхона, ҳоҷатхона. инҷа катлаван барои 4 дар хона боз мақсад катлаван кардиян. дар оянда далнешӣ бо касоне ки мехарад худаш бо хона мекунад. гирди хона чӣ хел мебинед дӯстон азиз? маҳкам кардагӣ, 4 тараф маҳкам, 6 сотих замин. масъалаи светаш дӯстон азиз, тариқи лимит, чунки айни ҳол дар тамоми гӯшаву канори Торкистон свету тариқи лимит ҳастанд. обшон бошад, чӣ хеле ки фаҳмондем гузарондестанд дӯстон азиз ба дохили хонаҳо. хоб барои агарот бошад, об ҳастай, черезаму шланг боз метонен дохилои ҳами агарототона об бутен. хонаҳоро нишонтон метем, баъдан ба ошхонаву анҷомхона мегзарем. фақат дӯстон рафти навор, лайкора бизанен, по-братски подписатсия кунен, дастгирра ҳеҷ вақт фуромӯш накунен. Саудо ТВ бари шумо навор мекунад. ина хонаҳо. ана ин якум хона дӯстон азиз. ана хона якум. хона барои зиндагӣ кардан тайёр. хоб навеси калон. ана бошад хонаи дуюм. нигоҳ кунед. ана дуюми хонаи мо. ин ҳамин ҳолат мақсад тайёр кардан, краскаи навш мезанен, худо хоҳад зиндагӣ мекунад. дар инҷа мардум зиндагӣ кардагиай, яъне ки сумдаркор савдош мекунад. ин фирезаҳо, дар, люстр, потолок. ин хона 5.5 ба 3. ҳамин 4 хонае ки ма шумода нишон метем, ҳамаш 3 ба 5, 3 ба 6, 3 ба 5.5. ана ин бошад хонаи сеюми мо. инҷа далчи корҳои потолок рафтестай. ина дӯстон азиз, хона сабсафед, фиреза мондагӣ. метонен харидорӣ карда зиндагӣ кунем. боз адресоша, маълумоти бештарша аз соҳибмулк худотон рақамошро мемонед дастрас бикунем бардор азиз. ин хонаи сеюм буд. ана ин боша хонаи чорум, меҳмонхона. ана хона дӯстон азиз,
3 ба 5 ним абои часпандагӣ люстр потолок фигура. беҳтарин хона дар беҳтарин нарх дар ноҳияи Бусе дӯстон азиз. таи хонаҳо ҳама стяжка кардагӣ. инҷа қисмати кухни бардор азиз. ина кухниш. ина нигоҳ кунед. подшпаклёвка тайёр кардагӣ. хоб тахтаҳои бисёр боло андова. ина хоб қисмати ошхонашон азиз. инҷа агароти калон. общий масоҳати 6 сотих замин, 4 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, аловхона, ошхона, оғилхона. ина инҷоша ошхонашон. хулоса беҳтарин шароитҳо. анаи бошад қисмати оғил. барои молу ҳол карданам расчетошо нагирифтиян. ина оғили калон. фақат нафарое ки хоҳиши харидорӣ ҳастен, ҳамун нафаро занг занед. ё ин ки ягон дӯсту бародаратон хонахар аст ҳамин территорияҳо, навора метавонед дӯстон азиз падилиса кунед. иншоалло беҳтарин мешава. лайкҳоро бизанед. ҳамин лайкҳои шумо иншоалло сабаби савдошавии хонаҳо мешава. ва подписатсия кардем барои худтон вақте навор кардем смс мерава. қисмати ҳоҷатхона ҳастон азиз. хуб хулас ҳамин хона буд. хона дар ноҳияи Бусе, кӯчаи Аҳмади Дониш, 4 дар хона, 6 сотих замин бо нархи дастрас. нархша мега ки 300 000 сомон мегем. 300 000 сомонӣ. ягон хона дар Кӯлоб боша, дар Душанбе боша, алиши вариантҳо ҳам мебинем. оиди ин масъала рақамошо дар рӯи экран мемонем. худотон бародар азиз занг бизанед, масъала кунед. хуб ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай? ҳатман фикротона дар ҳамун комментария нависенед. иншоалло соҳибмулк комментҳои шуморо мехона. нависен. хулас зинда бошен. сарбаланд боқӣ дар амони худо. раҳмат ки Сауду ТВ-ро тамошо мекунед. то наврои баъдина обод бошед азиз.